сарбаланди Чумарикои тоҷик. Бо манам Рустами Эмомалӣ. Имрӯз мо қатъиями шорух наркотика задем. Вақте ки ман наркотика бизанам тарса гумем шуҷоъ мешавам, ҳақиқатан мегӯ. Имрӯз дар бораи зимини тобистон гап мезанам. Падари ман Эмомалӣ Раҳмон аллакай 70% зимини тобистон дар Хитой фурӯхт. Як ками дигараш мондаги 1 сол пас, ним сол пас ушам мефурӯше меравад. Ин сирри махфӣ буд, ин пинҳон буд. Ира ман имрӯз аш мо ошкор кардам. Соҳиби мутлақи Тоҷикистон, соҳиби мутлақи ҳар як тоҷик, хуҷайни ҳар як тоҷик уже Хитои шидагиай. Ира бояд шумо мардуми сарбаланди Чумарикои тоҷик бидонед, яка мардуми ғуломи тоҷик духтаротна занотна ака шпаклёвкаст косметика бизанед, домодои хориҷа, домодои юандор, домодои евродор, доллардори бояш дад кунед, омада истодан. Соҳибои мутлақи Тоҷикистон хитоиам уже. Сари ҳар як зану духтарда 3000 хитоӣ мерасад. Тоҷикои ғулом меян давлату аз заноту мегиранд, хитоян уйгуру кушта нобуд менан, як давлат дафн менад. Тиёраги то бинед 4-5 моҳ пас.